ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Эсим Шарипов. Бо шумо ҳастам муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Имрӯз барномаи хайрия. Лайк мондана барои дастгирии чунин барномаҳо фаромӯш накунед ва мо оғоз мекунем барномаро. Хайрия. ва касе ки маҳдудият дора дар ютубш қарор дошта бошад дар Федератсияи Русия, ба шумо VPN-ро тавсия метиҳем ки ҳама намуд устройствода кор мекунад. iPhone да, Android да, MacBook да, Windows да, ҳатто Android TV дам. Ссылкаи VPN дар якум комментария. Шурӯъ мекунем. Салом алейкум як бор дига. Ва алейкум салом акаҷон. Салом алейкум ҳамада. хоб, шумо қарор доред дар барнома. Мушкилии шумо дар чист ва сабаби муроҷиатон дар ин барнома чӣ аст? гӯш мекунем. Мушкилии ма акаҷон ин ҳами духтарчам ай интар бишӣ. Ҳами 2022 ака ҳами касал дар хинаи духтари ма ҳаст ай. 2022. Чӣ беморие? Тоҷикистон беморӣ ҳами касали пӯст ай, сафед меша, танои сафед меша. ҳозир мӯи сараш рехтест ай, хавои сарша, мӯи сарша гирифтем ака. دادم دو یاردم کنید مرا لچینی کنه دادم دیگه زورش نمیرسه چشمم کشون نمیبینه تنها سفید شده چشمم در زلال میرسن دادیم یاردم کنید پاسپورتش به خمه روسیه رفته نمیتونم. мақсад ҳозир гирӣ мекуне ки чашмом намебине, мега ҳарфоро намебине чашмош. депорт шудам ака, 2022 депорт шудам. хай як одам депортатсия кардак мона як тоҷики хидмон, агар иҷозат боша ба гап мезанам дар бораи ҳами. иҷозат ҳаст, иҷозат барнома озод ай. метонин гап занед. чӣ хеле мефуратон ҳамон хел гап занед. маҳдудият нест. мақсад ака ҳозир нишон битем, чикор кунем ака? ихтиёр дар хитон ай. мақсад ҳаму ягон дастш ягон ҷоиш ки боша ки имкони нишон додан агар боша марҳамат. ина чашмоша диди ака. миҷош уже ина миҷош сафед шудага, чашмош намебина. ина дастош ҳами як ҷодаличенша ёфтем ака. почота нишон ти духтар. ина акаҷон почош мето ака. бале бале. ҳами танош пур ака. ҳами 2022 ай Россия депорт шудам, омадам ака. як тоҷики хидмон як хонаи худоро зиёрат кардагӣ ҳаҷ кард. ма ҳоҷиём гуфт бовар кардам ака, хавози дар бораш гап мезанам. ҳама одам депортатсия кард. омадам Тоҷикистон. ҳами духтарам хеле шид. тамоми блогерои Тоҷикистон дар ака муроҷиат кардам. ҳами Диловар Сафаров хуҷанд рафтам. Диловар Сафаров ҳазору омад амо акада гуфт зубор намекунам акаю 500 сомон пул додам. дига ягон блогер гапи маро нагирифт. ваъда кард гуфт ай киҷои? гуфтам ай Ленинский районе, уҷа раҳ дура, хеле ай та дар қишлоқ бошӣ, мо мақсад наметонем поёно бихам. поёнам хамидам, телефони водиам занг задам, телефоном набардаштам. якумин блогере гапи маро гирифтест ака шумое. не мо ака чӣ намекунем. мо ягон то амрӯз ягон ниёзманда рад кардагӣ нестем. чӣ қадаре ки имкон дорем ҳам қадар кӯмак кардагем. мақсади ин хуб нест айда. имрӯз мо чунин имкон дорем, имрӯз мо сухан дорем, имрӯз мо дастрасӣ ба бештари мардум дорем, чим айда як одами оддӣ. чӣ ба ки ҳамин корро накунем? ман фикр мекунам ки як рӯзи ҳар як ҳафта мо як рӯзӣ мондагем, рӯзи ҷумъа, и ба хубии мо мешава, ба зарари мо намешава. ин кори хайр ай. бо махсус бо дар рӯзи ҷумъа мондагем мо. медонам ҳама видеото ма тамошо мекунам. ҳами 2022 ма депорт шудам, омадам ака. як гов доштам фурӯхтам, як мошин доштам фурӯхтам. ина ака 16000 сомон ай банк гирифтагиам. ва чӣ гунае ки мебинед шумо дӯсто, дар миёни рақамҳои ин ниёзманд ҳарфҳои н қарор дора. ҳарфҳоро албатта ки аҳамият натиҳен, фақат рақамҳоро аҳамият дитен. чунин кор барои чӣ хотир карда шудагие ки охирон видеои мара хайрияра ютуб маҳкам кард ва мувофиқи законҳои наваш нишон даштагие ки мумкин нестай чӣ гунае шумо дар рӯи экран мебинед рақамҳои шахсӣ, карта
мақсад маълумотҳои шахсӣ мумкин нест. 16000 сомон ҳам ямир барои ҳам духтар расход кардигим. ҳозир ҳичи нест. худам ҳами стройка кор мекунам ака, ҳами хай кӯдакон мактабхонан, бо дар зиндагӣ расход мекунам, бо пули банк метун. Дига зурум намераса, маҷбур шидам ма ҳами рӯи экран баромадам барои ҳами духтарам кӯмак пурсидастам. ай мардум барои чӣ? Барое ки ҳами одам мара депортатсия кард. ай Хуросон, ай Акбар Ҳасанов меган, мардуми Хуросон, ай бачаҳои Хуросон агар мара бишнавен, ай ҳами одам эҳтиёт шен. Акаҷон, акай Муҳаммад, инаи паспорти май. Инаи шака депорти май. ҳамон одам мара депорт кард, 250,000 додам шуд. Инаи ака праваи май. Мебини ака? бале бале, ман мебинему дар видеоира хира мекунам барое ки мумкин нест, ине ки ман дидам. Не ака, ман роз метонам, озира ман метонам бишканам партам ака. Чӣ ба кӣ? ин правада ма 50,000 руси додам. 50,000 руси додам ака, инаи правай. ма ин права киси дар Тоҷикистон қариб 15 сол сурок гирифтагиам. худо раҳми маро хӯрдагӣ ай. Чӣ ба чӣ хотир? ба хотире ки ин правара ҳамон одам кард фаршига ай права. баъд дар Тоҷикистон чӣ ба қариб бояд шумо дар асоси 50 сол битиҳанд? 15 сол битиҳанд? барое ки фаршивия ма ин права ки қапидан ма ака, ха як шинос буд, як ака буд, раҳми маро хӯрд. худованд дар дилашон яъне дохт ки мара ҳамҷо. шуморо правай барои Россия кардаку ё ки правай барои Тоҷикистон? дар Россия будам гуфт ки право мекунам 100%. хай ма бовар кардам. вай одам дам хел бовар карда будам ки фарзанди падари худам дам хел бовар надоштам. ӯ одам ҳаме хел дар қалб хиша ҷо мекуна ки меги ҳами чизе дорум бубурам бутум шака. барое ки ҳамин право дама 50,000 руси додагиам. праворо ай Тоҷикистон тайёр ка бурдага ё дар ҳамон ҷо тайёр кардага намедонам ака. И дар ягон шабакаҳои иҷтимоӣ фаъолият дорад, мешиносанша мақсад одами шинохтае? бачаҳои Россия, бачаҳои Красногорский ҳамаш мешиносанша. бо бачаҳоро дар ҳамон Россия депортатсия кардага ӯз бачаҳо омада наметавонанд. ҳам деревниёду хай гирехта гаштиянд. ин одам беҳад одами мошеника. ай Хуросон, ай Акбар Ҳасанов ма 250,000 руси додумша. бурдак дар спецприём ака маҳкам кардак мара. 2 моҳ маҳкам кард. ма дар рӯи оҳан хорафтагиам ака, ҳозир ма як гирдам кор намеоям. ма фақат як гирдам лечение кардам местам. карахт кардам местам як гирдам. дар асоси чӣ ӯ метавонад шуморо бара дар спецприём маҳкам кунад? ӯ як шахси оддӣ. мара ваъда кард ки соли коронавирус буд, ваъда кард ки паспорт мекунам тона гражданӣ. ака мо дар он инсон бовар кардем. 250,000 қитъян пули право додагим шака. вақте мо дар ред ғалтидем, гуфтам ака мо дар ред ғалтидем, ту моро гуфти ки ма документ кардагим тона ҳамаш 100%. ай гуфт Муҳаммадҷон тоқат ко озӣ ина роӣ мекунам даниёта. охир зур омадша гуфт ки бира дар спецприём бишӣ. гуфт ма ягон кор кардагӣ нестам. гуфт пули туро хӯрдагиам. ба 80,000 50,000 ам хали 150,000 шуд дод. бо чанд бор гуфтам дар мақомот метавонам ҳами Тоҷикистонда тарсида 2 бор дар ҳазори дига партов бо ваъда кард ки право соз мекунам. худут печатки полисмон биги. ҳама хел дига ака гум шид. ин оз номерош ҳам ҳастай, я видеош ҳам ҳастай, я ними сураташ метавадам видеош. я хундаи санъати сафед дора. яъне ки ҳамин гуна одаморо ба дом меафтонад ки баъдан депорт мешаванду баъдан чӣ мешаванд? ба дом меафтонад. ина мара депорт кард. ма Россияда кором зур буда ки ма зур кор мекардам. соҳиби мошинам будам, соҳиби тракторам будам, соҳиби ина вай хона дороро задам фасон кардам. ина ма дар як хона хай шукри худо ҳамидам. ҳазорон бор шукр ака. ай хидмай. яке ҳамин мардум ҳамин хел мекунад ака. дар Қазоқистон ҳам кор кардам. Қазоқистон ҳам мошенник аст. афғон ай. афғон ҳам ина соли гузашта рафтам. гуфтам ки ма барои духтарам омадам ҳаминҷо кор. ма кор мекунам пули маро бите. ваям ҳамин хел бачаам бо ҳаман пасреники тоҷик буд ака. рафтем дар афғон кор кардем. дар Қазоқистон бачаҳои Қазоқистон ҳам эҳтиёт шен. касе ки дар Чимкент вай афғон исоном дора. эҳтиёт шен. тағам ҳами худ хеле ки ҳами нисбати вохӯрӣ бо мошенникҳо як чӣ шанси баланд дорӣ ба фикрам. фақат дар худ меғалтанд ё ки худ даваё меғалтӣ. ҳамин ма дара бовар мекунам ака.
ҳамин хел и одам дамо дуромад ки ма бо и айрӯи ма чанд каса бо як чира мегум ака пеши гаптонда ҳам шумода ҳам бинандаҳода ҳамин як ҷои нуқтаи заъфи ҳамин мардуми мо дар оне ҳастае ки боварӣ мекунем. боварӣ ба чӣ? Яъне ки нуқтаи заъф наистае дин доштани мо, мусалмон будани мо, не ки бовар карданаш. баъдан машинико аз ҳамин чиз сӯистифода мекунанд. мақсад медонанд ки мо ки дина ҳурмат мекунем, мулло, якешон, махсум, фалони, беҳмадони, ҳоҷӣ, ҳамин машиникай барое ки бовариш мустаҳкам шава, ҳаҷ мерава, меояд 4 селфи мекуна, мепартояд, дига тамом. номша мемона ҳоҷӣ. ма мисли ина як чози мо видео кардастем, ҳаҷ ракя, як одами пасттарине ки азизу пас намедонам хича ҳоҷӣ лангулӣ кардани бо дар бовари одамо даромаданиае. чанд ба ҷои занам записат надорам не. Ин қадариш мондаи ким чӣ коро мекунанд. мардум муроҷиат ба шумо бас кунен одаморо ҳурмат кардан, бовар кардан ба номшон. ҳоҷи фалонӣ намеки. ҳозир ҳамин як замони шидагие ки дискотекаҳоро агар пурсӣ мегӯянд ки дискотекаи ҳоҷӣ намекияй, калянбари ҳоҷӣ намекияй, и клуби ҳоҷӣ намекияй. рост як бовар накунен дига. хуб хай бародар, картаҳоатонро дамо роӣ кунен. карта чӣ карта доред, номи карта ва карта ба номи ки ҳастай ва рақами телефоне ки дар ҳамон карта пайвастай. як текст карда роӣ кунен. насиб ба навбат видеоатон мебарояд ака. мо муҳим ки сабта гирифтем. намеха гуфтанӣ дорем ака. ин хай буд духтарам бо ягон гап дошта боша. марҳамат озодае. Ассалому алайкум. Ака сози нағзи саломатӣ созад? ва алайкум ассалом. шукр. шумо хубен? меша соз. ку чӣ хоҳиш доштӣ? ман хоҳиш мекунам ки ҳамтинои ман соз шавад. иншоалло ҳаракат мекунем. мардум хоҳиш мекунам ки ҳамтинои ман соз шавад. ёрдам кунам ман. бале мо ҳаракатша кардем, хай видеоша сабт кардем. боқӣ мондаша аз аллоҳ нигоҳ мекунем. чашмотам намебинам? не. иншоалло хуб мешавад. чӣ қадар вақт шуди хеле? нишон натен, изо мекашад, нишон натен. 3 сол шид ака. 3 сол шид ман ҳамин чизе ки дорум ина бо банк гирифтагим расход кардагим ҳамин инсонро маро бастагай ма дар азобум ака. ма Россия мерафтам пули зур кор мекардам, ягон кас маҳтоҷ набудам ака. бо ма ёрдам мекардам. ҳамин қишлоқ будам яда камбағал бо роӣ мекардам дар оилам ки бар ягон чи битешонам. не ки ҳамин одам роҳи маро баст. ин ҳам хема буромдан рӯи экран мардумро зора кардастам. иншоалло ҳамаш пас сахт мешава акай. ҳаёт ҳам хеле чихрию пастӣ дора. ҳар як чихрида бо ҳамворӣ ҳам ҳастай. ҳар як шаба баъдаш бо рӯз ҳастай. хуб ака, панотон ба аллоҳ. мо як одами дига ҳастай ҳамин рӯз бо баъди шумо ва ёрам сабтшона бигирем. панотон ба худо. ҳаракатша мо кардем ака, баракатша аз зоти пок интизор мешавем. баракатша вай худаш метиҳад. панот ба худо. ҳозир ман хай картаҳоро роӣ метунам ака. хуб саломат бош.